дар баробари оне ки мусалмон будантонда шумо ифтихор мекунед, тоҷик будантондам бояд ки шумо ҳатман ифтихор дошта бошед. дуюм ояти сураи ҷумъаро нигаҳ кунед. вақте дуюм ояти сураи ҷумъаро мега пайғамбари нозанин мохон ҳамонҷо мега ҳазрати салмон иштирок доштанд. ҳазрати салмони форс ки бигем аз мардуми мо шумо ҳамонҷо иштирок доштанд. мега пайғамбармон дастша дар шонаи ҳамон монду чӣ гуфт? гуфт валлази нафси биядӣ, қасам бар худои ҷонам дар дасти ӯст. баъд лав кана алимону муаллақан бисурайо, агар имон, агар илм дар сурайо агар бошад, ҳар оина ҳамонро ба замин поён мекардагӣ мардуми форс. вақте ай забони пайғамбар мардуми мора, мардуми форси мора, тоҷики мора вақте таъриф мекунанд, бародари азиз, чаро ҷои ифтихор набошад? мо бубинед бародари азиз, сета энциклопедист мегем